нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои нав ва ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буданд ва пеш аз комментарияҳоро хондан як хабари нав баҳри ҳаматон пешкаш мекунем. Хабар оиди рейс аз Истанбул ба Душанбе. Санаи 11 август рейс ба қайд гирифтагиан рейси чартерни барои баргардонидани шаҳрвандоне ки дар онҷа дар мондагианд ва ҳар касе ки хоҳиши баргаштан дорад ба посольствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Туркия меравад, ҳарча номнавис мекунад ё ки бо шахсони коркунои дипломатии ҳамонҷа муроҷиат мекунад ва хача пешакӣ номнавис мекунад ки рӯзи 11 соати 9 аллакай регистратсияшон сар мешавад ва соати 12 парвоз ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба Душанбе бо ширкати Somon Air ба нақша гирифтагианд. мегзарем ба қисми комментарияҳо. Насим Юлдошев нависад: салом акай Соргон, рейсҳои чартери хати рафта метавонем билет чанд рубла? Ҷавоб битен, саломат бошем. рейсҳои чартери хати албатта омада мешавад, лекин бо тавассути ва воситаи посольство. Аввалан шумо номнавис мекунед ва баъдан ба навбати шумо ки расид шуморо занг мезананд, шумо билет харидор мекунед. Нархи билет аз 380 евро сар мешавад, яъне ки аз 33 000 рубл сар мешавад. баъд амихе то 40-50 000 рубля қайд кардагиан ки инқадар нархҳои билет ҳастад. Алимҷон Сафаров нависад: салом ба ҳамаи халқи тоҷик. охир шумо хоҳед роҳро ҳӯшиданша фаҳмед, як бор Путинда нависен. ӯ аниқша медона, и Соргуна куҷо медона. Рост мега бародар, Путинда бинависен ё ки зангиш бизанед, бипирсен кай раҳоравӣ мекунад ё ки кай қабул мекунад ҳами розигии кушодашавии границаҳоро. Раҳимов Фирӯз нависад: салом сози акай Соргун, амнистия дар Тоҷикистон мешавад ё ки не? Амнистия соли гузашта дар Тоҷикистон аллакай шида буд, яъне аз моҳи октябр тӯли 40 рӯз буд, тӯли як моҳ буд. Анами маҳбусое ки дар списка буданд аз зиндон озодшон карда буданд, аллакай амнистия шида буд. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург қарор доранд ба онҳо духтури сутунмуҳра лозим бошад. Ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Табобат бо ҳама намуди гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. доктор Анвар, табобати сутунмуҳра ва буғунҳо. ҳусейн Ёров нависад: яками моҳ раҳоҳӯй мешаванд ё ки не? Чихе фаҳмем, дар посольство мерем, номнавис мекунем, занг намезананд, чихе кунем? мо қайд кардем бародар ки то вақте ки навбати шумо нарасад ба шумо занг намезананд, чунки дар уҷа ғайр аз шумо зиёда нафароне ки муроҷиат мекунанд. Дар спискаи ҳамво зиёда аз 14 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон хача номнавис кардагианд. ба ҳамин хотир ба навбат занг мезананд ва шуморо огоҳӣ мекунанд ки кайда билет бигиред. Навори имрӯз нависад: салом алайкум ака, ман як савол доштам дар бораи парвозҳо. ҳамин одамое ки пеш аз роҳҳо маҳкам шудан чипта доштанд, метавонанд ба ҳамун чиптаҳошон ба Россия раванд? ба ҳамин савол ҷавоб медодем. хоҳиши зиёд. дар ҳолате ки роҳҳо доимӣ кушода шуданд, парвозҳо кушода шуданд, албатта ба ҳамун чиптаҳое ки пеш харидорӣ карда буданд метавонанд парвоз кунанд. Абдулло Қурбонов нависад: салом ака, чанд бор нависам, ҷавобам надодӣ. барои самозащита дар Тоҷикистон электрошокер ё ки бита мумкин ҳаст ё ки не? ҷавоб тепешакӣ раҳмат. дар ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин нестад. чихеле ки мо як видео дар ҳамин мавзӯъ карда будем, қайд кардем, дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан дар шаҳри Душанбе рейдҳо рафтаистад байни ҷавонҳо оиди гардонидани анҳамихели чизҳо, бита ё ки электрошокер ё ки корча гардондан ва шахсонеро ки дастгир мекунанд бо анаҳами чизҳое ки мо номбар кардем, аз 5 шабона рӯз то 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ карда мешаванд, яъне ки административни нарушения дохил мешавад, мумкин нестад. Исмаил 2001 нависад: роҳҳо чӣ хел мешаванд? дар Абхазия пусидем, наметавонем хона рафта, границаш ҳуяй тоҷикора намемонанд. границаш байни Россия ҳуяй танҳо. дар як видео мо қайд кардагием ки Федератсияи Россия бо анами се давлат яке аз номбар кардагиёмон Абхазия дохил шудагие ки ба Федератсияи Россия кушода кардагие ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоло кушода кардагӣ нестад. Алиҷон нависад: салом акай Соргон, саволи ман дар бораи рейсҳои чартерӣ аз Москва ба Тоҷикистон то ҳол рейсҳо идома дорад ё ин ки не? пешакӣ раҳмат. албатта идома дорад. шахсое ки номнавис кардагианд то ҳол айни ҳол ана ҳамун шахсиятҳоро ба воситаи рейсҳои чартерӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда истанд. нови клиент нависад: салом алайкум бародар, ман фарзанд надорам, агар ки фарзанди хоҳарам бигирам судеб намешавад?
не албатта судебнӣ намешавад ба воситаи фарзандхонӣ. Дар кодекси ҳамин хидмон як модда ҳастай фарзандхонӣ. Шумо агар ба воситаи ҳалломаи суд амура фарзандхонӣ кунед, нотариально ба номи худтон бикунед ба воситаи ҳалломаи суд, албатта ки судебнӣ намешавад, иҷозат ҳастай. Музик ТВ нависай: ака, дар саволам ҷавоб дем. Мо дар оила 5 бача ҳастем, аммо ман ҷудо шудагим, отдельно зиндагӣ мекунам. Ҳоло кӯдакдор нестам, бояд зиндагии хидмат пеш барам. Ҷавоб дед. Пешакӣ раҳмат. барои чӣ ҷавобтон бародар охир ту дар инҷа қайд накардаи ки ман чиро ҷавобтон навистае ки бояд зиндагии хидмат пеш барам. ҷавоб де бародар, ай худо қуввате то ки зиндагита пеш бурданги. ва агар ки ту ҳамира дар назар доштагӣ бошӣ ки мо 5 бачаем, ма ҷидои мара оё хизмат мебаранд ё ки не, ман зиндагима худам пеш мебарам, дар ин ҳолат қонун нигоҳ намекунад ки ту алоҳида зиндагӣ мекунӣ ё ки мақсад зиндагита ту худат пеш мебарӣ. албатта ки ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. инак бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дига бошад, саволтонро метавонед дар поёни ин ҳамин видео равон кунед. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунед.